Инами видеода додари ма канали Муҳаммад ТВ Camry 6 бурдагиай қариб 2 сол мешава. Ҳамин одам мошинам додари мара додагӣ нестай. Чанд бор зангш задем, ирӯзпага гуфт ки дат кадамуда телефономона чорни кадагиай. Дар ватсапош менависем, ҷавоб наметад. Таҳои видеош дар комментария мекунем, ҷавоб наметиҳад, зангмо намезана. Акай Муҳаммад ТВ ҳаққи мардума бигардон бутӣ. Хеле ноҳурматӣ накӯ, инсоф кӯ, пули мардака бигардон мошинша бутӣ. Ӯ бечора 2 сол дар Россия ҷон канда, ай ту билет харидай Camry 6 буромадагиай, ба умед пули мардака бигардон бутӣ. Бо чанд бор додарма занг задагӣ, угражат кадагиай ки дар куҷое бошӣ, ман мерам тура ихелӣ мекунам, угражат кадагиай гудака. Camry 6 ака, Camry 6 рақами 6. Я бозӣ мастона дошт, 7 дона Camry 6 буд, ҳар як Camryша рақам мондагӣ буд. Бозӣ қариб 2 сол шид гузаштанша ака. Ваъда када буд ки баъди ҳамин 10-15 рӯз метиҳи мошинотона. Ин ай байн 2 сол гузашт, надод ӯ бачаҳора пулои Camryра ваъда кард. 130,000, 120,000 пулои Camryои 6 дод, мора надод. Ирӯзпага кард. Додарам гуфт ки Camryра бутема, дар пулу дар кор нестам, ман мошин бурдагӣ, ман мошина бутема, ман мошина мегирам, ҳай мекунам, мерам Тоҷикистон. Надод ака. Camry 6. Салом алейкум. Салом алейкум. Сози назиям аки. Рамад аҷои соз бед интернет систем бародар. Сози тинҷи билет доштаему? Гап нест. Айгиҷо мешай? Як ҷо бе, як ҷои рӯшанӣ дар бест бинемад шуруъ бародар азиз. Зинда бошум. Камерата гирон кун. Анам хебе як ҷо рӯшанӣ дар бехи шу бинемад. Айгиҷо мешай?